ассалому алайкум дӯстони азиз, апаҷоно, хоҳарҷоно ва модарони меҳрубон. Ҳамаи шумо хушомадед ба канали ман. Имрӯза влогро оғоз мекунем. Дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Ана дӯстон, имрӯз ман хостам ки як намуд питсаи бо лаззати мулоим пазам. Дар описаниям мегузорам рецепти анамин питсаро. Ана чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, ман фақат нағз мебинам вақте ки хамирро мулоим бо шедраи лета мегирам. Мешавад ки питсаро бо дрож ҳам гиред хамирашро, лекин барои оилаи мо беҳтараш ки ман бо ҳамин шедраи лета ва сметана мегирам, чунки ҳамин маззаи ҳамин питсае ки ман омода кардаги будам ба ҳама маъқул шуда буд. Боз дар раванди видео дӯстони азиз чахчах мекунем. Ба шумо тамошои хуб. дӯстони азиз, ҳозир мехостам ки оиди якчанд комментарияҳое ки барои ман менависанд ҷавоб диҳам. Ман фикр мекунам ки беҳтараш ман дар влогам мегузорам комментарияҳоро ва баъдан ҷавоб медиҳам, барои он ки бисёр вақт ман ба комментарияҳо ҷавоб дода наметавонам, аз он сабабе ки корҳоям бисёр ҳастанд. Дӯстон, ман фақат дар влогам мегӯям ки ман корманди давлат ҳастам, боз кори хона, боз ютубамро пеш мебарам. Корҳоям хеле зиёд ҳастанд дӯстон, барои ҳамин ҳозир якта ба якта мегузорам комментарияҳоро ва баъдан ҷавоб медиҳам. Бо ман бимонед. ана инҷо дӯстони азиз, як нафар навистанд ки пилинги сиёҳатонро аз куҷо гирифтед. Ман дар влоги гузаштаам як намуд косметикаамро нишон додам. Дар онҷо крем пилинг буд. Элина Багдасарова гуфтаги мастер ҳастанд. Дӯстони азиз, дар салон кор мекунанд. Ҳозир наметунам, мумкин ки заказ дар хона гиранд. Ана дар фейсбук ҳаст, номашона нависед мебарояд. Ана ҳавай кас ба муроҷиат агар кунетон, духтарон, занҳо беҳад пилинг кремҳои нағз доранд барои рӯй ва инчунин қимат нестанд. ба шумо тавсия медиҳам, дар як ҳафта танҳо 2 бор мекунед ва сиёҳ аст, маска бар ин ҳам нест. Дар рӯй мешакед ва баъд аз як 10-15 минут мешӯед. ҳам хел рӯятонро ялақосӣ мекунад, рӯятонро боз ҳам хел равшан мекунад, сафед мекунад. Дӯстони азиз, чанд рӯз ба меистад ҳамин чиз. беҳад ҳамин крем пилинг нағз аст. Ин ба фикрам бренди Россия аст. ман аз ҳамон кас гирифтагӣ будам. ана инҷо боз гуфтагӣ ҳастанд ки дӯстони азиз, шумо пеш аз шавҳар карданатонам блогер будед, ютуб доштед, ё ин ки баъд аз шавҳар кардан кори ҳамин блогериро ба пеш бурда истодаед? Апаҷон, ман апаҷон ҳастед ё ки хоҳарҷон? Ман 3 сол пеш ютубамро кушодагӣ ҳастам. Дар он вақт ман ҳоли ба шавҳар набаромадагӣ будам, лекин анамин шавҳари худам худашон кушода додагӣ буданд. Ҳамон вақт ютубамро худашон розигӣ додагӣ буданд. пеш ҳам ман будам, аз он сабабе ки корҳоям бисёр буданд, успед намекардам. барои ҳамин на он қадар бисёр таваҷҷӯҳ мекардам ютубба. ана ҳозир ки бисёртар шавқу рағбатам бисёр шудагӣ аст ҳамин ютубба, барои ҳамин ҳозир бисёртар ҳамин видео мемонаму вай мекунам, пеш мебарам каналама. Вале ман пеш аз шавҳар карданам ҳам доштам ҳамин ютубама. дӯстони азиз, бисёр вақт мепурсанд ки апаҷон шумо реклама мекунед, номеротона чӣ хел ёбем? марҳамат, номерҳои ман дар таги комментариям закрепит карда мемонам. Фақат номерҳои ман ҳаст, бале реклама мекунам. ба касе реклама лозим бошад, марҳамат, ба тамос барояд. инҷо боз як нафар менависанд ки барои писарашон ба фикрам 14 сола барои нараки рӯй чӣ тавсия медиҳед?
ба ҷо ман ба шумо тавсия медиҳам, ки пеш аз ҳама шумо писаратонро ба косметолог якум нишон диҳед, кани онҳо чӣ маслиҳат медиҳанд. Мумкин ки ин сину соли наврасӣ аст, аз ҳамин сабаб мебарояд ва баъдан гум шуда меравад, худаш нест шуда меравад. дар сину соли ҳамин 14, 15, 16 худаш подросток аст. мумкин ки аз ҳамин барояд. ва агар ки шумо хоҳед ки ягон крем чӣ кунед, ман шумо ба ҳамин ширкати Атомиро тавсия медиҳам. як бор аз ҳамон корейский кремои ҳамин ширкат истифода баред. дӯстони азиз, боз як нафари дигар менависанд, ки сигаретка кадом намудаш нағз аст. Ман аз алоэ истифода мебарам. Корейский алоэ, рангаш сабз аст, беҳад нағз аст. дӯстони азиз, сигаретка только аз ҳавай, фақат аз ҳавай истифода мебараму баъд аз вай аз болояш боз крем мекунам. Креме ки аз болои ҳамин бояд кунед, рӯйро мулоим мекардагӣ, аз он сабаб ки кожаи ман сухой аст. инҷо як кас навистааст, ки дӯстони азиз, дар бораи худатон маълумот диҳед, шумо дар куҷо ҳастед? ман дар Марс ҳастам. хоҳарҷон, шӯхӣ мекунам. ман дар ҳамин Тоҷикистон, шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунам. дар ҳамин ҷо кор ва фаъолият дорам. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо ба воя расидам, хондам, таҳсил кардам. дар бораи худам чӣ маълумот диҳам? 27 сола ҳастам. хай дар дигар влогҳоям боз гуфтагӣ ҳастам, дар куҷо кор мекунам, чӣ кора ҳастам. намихел, дӯстони азиз, якчанд комментарияҳои бисёр буданд. хай бор дар давоми анамин влогҳои ояндаамон мемонам. дар влоги оянда, дӯстони азиз, боз пухтупаз мешавад ва инчунин як навори нав бо шавҳарам мехоҳем ки камтар вақт боз барои худамон ҷудо кунем, якҷоя вақт гузаронем. дар ин влогам анам хел пухтупаз, дӯстони азиз, ана харид кардам ва баъдан тӯҳфаи хуштоманамро нишон медиҳам. дар ҳар влогам мегӯям, ки дӯстони азиз, яке аз беҳтарин занҳо ҳастанд хуштомани ман. он касро хело сахт дӯст медорам, ҳурмат мекунам. мо бояд ҷавонон ҳозир ҳурмати калонсолонро кунем, ки дар оянда фарзандони мо ҳамихел ба мо ҷавоб гардонанд. ман фикр мекунам, ки ҳозир бисёр ҷавонон дар ин дунё, дар ин давру замон, дӯстони азиз, ҳурмату иззаташон хело ҳам кам ҳастанд. мехоҳанд, ки ҳама чиро худашон кунанд, намехоҳанд ягон калонсол ба онҳо гап занад. албатта ман мефаҳмам, дӯстони азиз, лекин мо бояд доим ҳурмати калонсолонро кунем, барои ин ки вақте ки мо ба сину соли онҳо мерасем, фарзандони мо чунин рафтор мекунанд. ҳамон рафторҳое ки мо кардем аз ҷониби худо барои мо бармегардад. ин як фикри ман аст, дӯстони азиз. боз ҳар як одам фикри худашро дорад. ман ягон касро танқид ёки гап заданӣ нестам. ана мехе, дӯстони азиз, инҷо ба бошад питсая ман тайёр кардам. Якташ ба ман кетчуп намекунам, дӯстони азиз, барои он ки ман кетчуп намехӯрам. ана мехелин колбаса, сосиски, анами чизоя ман тамоман намехӯрам, дӯстони азиз. аллакай чанд сол шудааст, ки ман намехӯрам. барои хонагиҳо тайёр карда метиҳаму худам ҳамин чизҳоро истеъмол намекунам. барои чӣ намедонам, лекин ба ман маъқул нест ҳамин чизҳо. ана дӯстони азиз, хайр бор тамошо кунед, боз гап мезанем. Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah, Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah, oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah.
वो तन्हा कौन है? अल्लाह अल्लाह। बादशाह वो कौन है? अल्लाह अल्लाह। मेहरबा वो कौन है? अल्लाह अल्लाह। क्या ऊंची शान है? अल्लाह अल्लाह। उसकी सब निशान है। अल्लाह अल्लाह। सब दिलों की जान है। अल्लाह अल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह। अल्लाह अल्लाह। मा फी क़ल्बी ग़ैरुल्लाह। अल्लाह अल्लाह। Affeder günahı. Allahu Allah. Alemin padişahı. Allahu Allah. Yüreklerin penahı. Allahu Allah. İşit Allah derdimi, bu ahlarımı. Rahmeyle bağışla günahlarımı. Hayır eyle hem akşam hem sabahlarımı. Hasbi Rabbi Cellallah. Allahu Allah. Ma fi kalbi gayrullah. Allahu Allah. Ya Rabbel Alemin. Allahu Allah. Salli ala. ана инҷо дӯстони азиз камтар харидча кардем. ана ҳамин салат кати боимҷон беҳад салати болаззат аст. аз ин якта харидорӣ кардем дӯстони азиз. баъд камтар шириниҳо харид кардам. баъд аз ужин мо фақат камтар ширинӣ мехӯрем дӯстони азиз. ман худам шириниро беҳад сахт нағз мебинам. анами намуди капчуни колбасаро тариф кардан беҳад нағз. баъд гриби гирифтем. насиб бошад пухтупази грибӣ мекунем. як хӯрок бо грибӣ омода мекунам. ана боз дӯстони азиз як-ду чизи дигар харид кардам барои навори оянда. боз як пухтупази ҷолибтар мехостам кунам. ман одатан тез харид мекунам дӯстон, лекин вақтам намешавад ки ҳамаи онро боз видео кунам, навор кунам. лекин ҳаракат мекунам ки барои подписчикони ман, барои модарони меҳрубон, апаҷоно, хоҳарони ман мехоҳам наворҳои ҷолиб гирам, пешкаши онҳо гардонам. дӯстони азиз, раҳмати калон барои ҳар яке дастгирии шумо. ман фақат мегӯям ва мехоҳам ки доимо бигӯям ки пешравии ман ин бо дастгирии шумо аст. яъне бо дастгирии шумо ман инқадар пешрафта истодам. раҳмати калон барои дастгириҳотон дӯстон. раҳмат. лайкро гузоштан фаромӯш накунед. комментария гузоред агар ягон гуфтаниҳо доштед. ҳамаи шуморо дӯст медорам дӯстон. то влогҳои дигар бо фирӯзас влог монед. ҳозир дар охири видео бошад тӯҳфаи хуштомадамро мехоҳам ба шумо нишон диҳам. беҳад тилловориҳоро сахт дӯст медорам дӯстон. албатта ки ман бисёр дорам, лекин намехоҳам ҳамаи онро ман навор кунам, ба шумо нишон диҳам. ҳар хел одамон боз ҳар хел фикр мекунанд, боз комментарияҳои безеб менависанд. аз ҳамин сабаб намехоҳам ки ҳамон чизҳо ҷавоҳиротҳои худамро дар публика дар ҳама ҷо нишон диҳам дӯстон. лекин ман ҳамин хел духтар ҳастам ки ҳамин тилловориро сахт нағз мебинам. ана инҷо дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, ин як тӯҳфаи хуштомади ман буд. он кас медонанд ки ман вкусам чӣ халин аст, табам чӣ халин аст, кадом намуди тиллоро дӯст медорам. ана ҳаминро барои ман тӯҳфа кардан. акнун насиб бошад навбати ман барои онҳо. дар рӯзи иди модарон аст. мо насиб бошад бо шавҳарам рафта он касро табрик мекунем, дуо мегирем дӯстони азиз. ана ин буд як влоги имрӯзаи мо. дар паноҳи худо бимонед ҳар яки шумо дӯстони азиз. худатонро эҳтиёт кунед. хайр.
my ummah, he will say, Rasulullah on that day, even though we've strayed from him.